Хоҳари азиз, ба ту чӣ шуд, ки ин қадар худро беарзиш кардаӣ? Қадру арзиши худро бидон ва фаромӯш накун, ки Худованд занро бо арзиштар аз сангҳои қиматбаҳо офаридааст, ки онҳо дар сари роҳ ва дар маързи тамошои ҳамагон қарор надоранд ва хеле ноёб ҳастанд. Аммо вақте зан худро дар маързи тамошои ҳамагон қарор медиҳад, аз сангҳои сари роҳ ҳам беарзиштар мешавад. Ту гумон мекунӣ, ки вақте худро дар маързи тамошои мардони булҳавас мегузорӣ, кори хубе кардаӣ, вале бехабар аз он ҳастӣ, ки рӯзе дар ҳамин дунё ғазаби Худованд домангират мешавад ва аз кардаи худ сахт пушаймон мешавӣ, ки ҳеҷ суде надорад. Ман як бародари имоният ба имони ту хитоб карда мегӯям, ки вақте ба воситаи Вайберу Ватсап ва ғайра худро барои мардони булҳаваси чашмчарон намоиш медиҳӣ, бо онҳо ба мисли мардон суханони фаҳшу беҳаёӣ мегӯӣ, боре ҳам фикр кардаӣ, ки рӯзе дар пешгоҳи Худованд аз ин кори зишту гуноҳи бузургат пурсида мешавӣ ва он ҷо ҷавобе намеёбӣ? Оё фаромӯш кардаӣ, ки ту мусалмон ва мусалмонзодаӣ? Фирефтаи суханони мардони булҳаваси беғайрат нашав. Ҳаминҳо буданд, ки ин гуфтугӯҳои фаҳшу чеҳраи туро наворбардорӣ карда, дар маързи тамошои ҳамагон гузоштанд ва туро шармандаву расво карданд ва разолат ва фурӯмоягии худро нишон доданд. Хоҳари азиз, шарму ҳаёи ту куҷо шуд? Худро беш аз ин шармандаву расво магардон. Обрӯи ҳамаи занонро бурдӣ. Дигар занони мусалмон аз зан буданашон шарм медоранд. Ин шарму ҳаё аст, ки занро зебо мекунад ва ба ҳаёти покиза ва комёбиҳо мерасонад. Аммо ин беҳаёӣ ва дашному ҳақоратҳои фаҳш занро ба пастӣ ва шармандагӣ мерасонад, ки оқибат ғазаби Парвардигор ӯро домангир мешавад ва дар ҳамин дунё ба сазои амалаш мерасад. Ҳоло ту зебо ва мавриди таваҷҷӯҳи мардон ҳастӣ, ки бо ин неъмати додаи Аллоҳи мутаол менозӣ ва худро барои мардон намоиш медиҳӣ. Бо он забоне, ки Худованд як неъмати бебаҳо ба ту додааст, дашному ҳақоратҳои фаҳш мегӯӣ. Вале фаромӯш накун, ки рӯзе Худованд ин неъмати зебогӣ, ҷавонӣ, саломатиатро аз ту мегирад ва туро дар он замоне, ки зан аз ҳама зиёдтар ба шавҳар муҳтоҷ мешавад, яъне баъд аз сипарӣ шудани айёми ҷавонӣ, аз неъмати шавҳар маҳрум мегардонад. Ҳеҷ марди солиҳе бо ту издивоҷ намекунад. Ҳеҷ яке аз ин мардоне, ки бо онҳо дар алоқа ҳастӣ, тайёр нестанд бо ту издивоҷ кунанд ва ба мисли инсон ҳамроҳи ту зиндагӣ кунанд. Танҳо ба хотири як соат ҳамхобагӣ бо ту дар тамос мешаванд ва баъд аз он ки ба мақсадашон расиданд, туро ба мисли коғази ташноб мепартоянд. Пас худро ин қадар беарзиш магардон, хоҳари азиз. Магар озодии шумо ҳамин аст, ки шуморо ин қадар беарзиш кардааст? Хоҳари азиз, ту ба кӣ пайравӣ дорӣ? Ту ба он заноне пайравӣ кун, ки онҳо дар таърихи башарият дар ҳаёву иффат ва покдоманӣ то рӯзи қиёмат ибрати дигарон ҳастанд. Дар ривоят омадааст, ки зане буд хеле порсову покдоман. Рӯзе ҳамроҳи шавҳараш ногаҳон меҳмоне ба хона меояд ва ӯ либосашро, ки дар ҳавлӣ барои хушк шудан овезон карда буд, фурсат наёфт, ки аз чашми марди бегона пинҳон кунад. Ин зан баъд аз гусел кардани меҳмон он либосро ба камбағале садақа мекунад. Вақте аз ӯ пурсиданд, ки чаро чунин кардӣ, дар ҷавоб мегӯяд, ки ман шарм медорам аз Худованд, ки дар маҳзари ӯ бо либосе ҳозир шавам, ки чашми марди бегонае ба ӯ расидааст. Субҳоналлоҳ! Чунин занон воқеан қобили пайравӣ ҳастанд. Бубин, хоҳари азиз, ки чунин занони покдоман барои насли баъдӣ беҳтарин намунаи ибрат буданд, ки то рӯзи қиёмат онҳоро ба некӣ ёд мекунанд. Аммо ту боре ҳам худро суол кардаӣ, ки чунин аъмоли нописанди ту барои насли баъдӣ чӣ таъсири манфие ба ҷо мегузорад? Чунин дашному ҳақоратҳои фаҳши ту дигар ҷавононро ба чунин корҳои беҳаёгӣ ҷуръатманд мекунад ва аз сабабгори он ту мешавӣ. Илова бар ин, ту бингар, ки оё барои чунин гуфтору кирдорат касе ба ту раҳмат мегӯяд? Баръакс, ҳар нафаре, ки чунин наворҳоро мебинад, ба ту ва бар падару модарат лаънат мегӯяд. Хоҳари азиз, беш аз ин худро беарзиш магардон. Аллоҳи мутаол ҳамаи хоҳарони мусалмонро аз домҳои шайтон ҳифозат намояд ва ҳаёву иффатро барояшон арзонӣ бидорад. Амин я раббал оламин. Ба Қуръон ояи раҳмат фаровон аст, эй инсон, бахон ин ояро, тафсиру маъно карданаш бо ман. Агар умре гуноҳ кардӣ, машав ноумед ту аз раҳмат, ту тавба номаро бинвис ва имзо карданаш бо ман.